салом ба ҳама. Дар видеои имрӯза ман на фақат дар бораи як мӯъҷизаи Исои Масеҳ нақл карданӣ ҳастам, лекин дар бораи чизе ки Исои Масеҳ боз маро ёд дод нақл мекунам. Хуб, мехоҳам нақл кунам ки соли 2000 худованд дар дилам андохт ки аз шаҳри худамон ба пойтахт кӯча. Дар пойтахт мехостам ки ҳамунҷо хизмати худовандро ба пеш барам, вале дар он ҷо на хешу табор доштам, на ягон кор доштам ва дуо мекардам. Як ташкилот баъд гуфт ки барои мо дар кор ки ёрдами ту дар кор дар пойтахт тақрибан 1 сол не 7 моҳ мо пули туро метиҳем, пули истодани туро дар ҳамон пойтахт дар Душанбе ва инчунин чиро медем, хароҷоти туро. Лекин агар ту дар пойтахт аз он зиёдтар истоданӣ бошӣ, дар кор ки худат пулатро коратро он тарафатро ҳал кунӣ. Азбаски ман ҳис кардам ки Худо маро ба Душанбе даъват карда буд ва ҳозир ин як масъалаи калон ҳам ҳаст дар Тоҷикистон ва на фақат дар Тоҷикистон, дар тамоми ҷаҳон, ки кор ёфтан, пул ёфтан, оиларо хӯрондан. Баъд ман ҳам вақте розӣ шудам, Душанбе рафтам, дар аввал фикр кардам ки барои ман ёфтани кор ҳеҷ мушкил намешад, чунки ман 2-3 забон гап мезанам, англисӣ медонам, бо компютер кор карда метавонам. Бисёр ташкилотҳои байналмилалӣ метавонад ки маро ба кор гиранд. Лекин аз моҳи сентябр ами қадар ки мекофтам ба ҳама ҷо ҳуҷҷатҳои худро мефиристодам, чӣ хеле ки мегӯянд резюме мефиристодам, аз ҳеҷ ҷо ягон хел ҷавоб намеомад. Дуо мекардам. Маро гуфтанд ки то моҳи июнь фақат ба ман пул метиҳад ҳамон ташкилот, лекин аз моҳи июнь он тарафаш бояд худро таъмин кунам. Баъд дуо мекардам. Вақт мерафт. Аз мобайни якчанд моҳ гузашт. Ҳеҷ кор вазифа нашуд. Баъд дуо кардам ва гуфтам: "О Худовандо, барои чӣ ягон хел кор ёфт намешад?" Баъд Худованд ба ман нишон дод, гуфт ки: "Ту чӣ хел кор мехоҳӣ? Ту ба ман аниқ накардӣ?" Гуфтам: "Ва, ман фақат мегуфтам ки ягон хел кор", лекин Худованд нағз мебинад, дӯст дорад ки мо аниқ гӯем ки чӣ мехоҳад Худованд. Барои мо чӣ мехоҳем. Як паррандаи мо овозаш баланд шуд. Бахшиш. Баъд қарор кардам ки аниқ нависам ки аз Худованд ман чӣ хел кор мехоҳам. Ва навистам дар як варақ, навистам ки ман мехоҳам ки кор бошад бо тарҷума, чунки ман забони англисиро ин касби ман буд. Мехостам ки ним рӯз бошад, ки ним рӯзи дигар ман хизмати Худовандро кунам. Мехостам ки бо роҳбари ман ягон нафари масеҳӣ бошад ва чорумаш мехостам ки маоши хуб бошад. Баъд аз ки дуоро кардам, боз аз чанд вақт гузашт. Вақте дуо мекардам, Худованд дар дуо гуфт ки дигар ғам нахӯр. Ту аз пушти кор нагард. Корро ман худам ба ту мефиристам. Ҳамин чизро Худованд дар дилам гуфт. Шумо медонед ки ба воситаи имон дар Исои Масеҳ мо бо Худованд, мо фарзанди Худо мешавем, Худо падари мо мешавад ва барои ҳамин Худо бо мо гап мезанад. Дар видеои дигар ман боз нақл мекунам ки Худованд чӣ хел бо мо гап мезанад. Барои ҳамин агар шумо шунидан хоҳед, аъзо шавед ба ҳамин канали ман ва то ки видеои ояндаи маро ҳам дида тавонед. Хуб, хулас Худо ҳамихе гуфт. Лекин медонед, ҳамин чизе ки Худо ба ман ёд дод, ҳар як имон, ҳар як чизе ки Худо ба зиндагии мо мегӯяд, ин санҷида мешавад. Вақте ки Худо гуфт ки дигар кор нако, дар ақли ман фикрҳо меомад ки агар ман худам кор наковам, аз куҷо кор меёбам? Ва дар вақте ки ҳар дафъа аз пеши ҷое ки мағозае ки газета мефурӯшанд, рӯзнома мегузаштам, ҳамин васваса меомад ки гирам, қарам, бенам дар кадом ташкилотҳо, дар кадом корхонаҳо коргар дар кор.
ҳамин наздик мерафтам, ҳамин хел боз фикр мекардам, ки агар худам накобам, охир аз куҷо кор пайдо мешад. Лекин бозам худо мегуфт, ки ба ман таваккал кун. осон набуд. ҳамин хел ба худо мегуфтам, ки худо ман ба ту таваккал мекунам, ман ба гапи ту бовар мекунам, гуфта боз мегузаштам, намехаридам. аз мобайн боз чанд вақт гузашт. вақт феврал ҳам шуд. дар вақти феврал вақти бозам як рӯз дуо мекардам, медонед ҳар рӯз дуо мекунам, ҳар рӯз бо худованд суҳбат мекунам. дар яке аз амин дуоҳо боз вақте ки аз китоби муқаддас мехондам, ҳоло дар пеши ман китоби муқаддас аст. ин китоби муқаддас дар инҷо тамоми хости худо навишта шудааст ва агар касе хоҳиш дорад, ки ин китоби муқаддасро дастрас кунад, дар поёни видеои ман имейламро мегузорам. ба ман имейл кунед ва мо ҳатман аз ин китоб ба шумо кӯшиш мекунем ягон роҳашро ёфта дастрас мекунонам. ба ҳар ҳол дар ин китоби муқаддас ман вақте мехондам, ҳамонҷо як нақл меояд, ки як шогирди Исои Масеҳ Петрус болои бом дуо мекард. вақте дуо карданаш 3 нафар мебиёяд ва Петрусро мегӯянд, ки хонаи соҳиби мо биё, хоҷаини мо мехоҳад туро бинад, хоҷаини мо пеши ту фиристод. ва ҳамин вақт худованд ба Петрус мегӯяд, ки натарс, ҳамроҳи ин 3 нафар рав, чунки ин 3 нафарро ман фиристодам. ва ҳаминро вақте хондам, ҳамин хел дар дилам омад, ки худованд барои ман ҳам 3 нафарро мефиристад. ман бояд бо ҳамон 3 нафар равам пеши бо ҳамон ҳар чӣ ки барои онҳо дар кор буд. ҳақиқатан ҳам баъд аз ҳамин дуо телефони ман занг зад. телефонамро бардоштам, ки гуфтанд 3 нафар аз Англия мебиёянд ба як ташкилот ва ба онҳо дар кор, ки ягон кас тарҷума кунад. яке аз дӯстои ман дар ҳамон ташкилот буд ва маро ба ҳамин ташкилот тавсия кард. номери рақами телефони маро ҳамон кас дод. баъд роҳбари ҳамон ташкилот ба ман занг зад, гуфт, ки мебиёӣ, мо 3 нафар дорем, як тарҷумон дар кор. азбаски худованд аллакай тайёр карда буд, ман гуфтам ҳамин 3 нафар гарчанде фақат барои 5 рӯз буд, лекин ман розӣ шудам, рафтам 5 рӯз барои ин 3 нафар, ки аз Англия омада буданд, тарҷума кардам. баъд аз ин онҳо рафтанд ва тақрибан баъд аз як ҳафта боз телефони ман занг зад. вақте дар телефон ҷавоб додам, як зани хориҷӣ ба ман занг зад ва гуфт, ки мо тарҷумонро мекобем барои корхонаи худ. ба мо туро тавсия карданд. дар ҳамон ташкилоте, ки ман фақат 5 рӯз тарҷума кардам, 3 нафаре, ки аз Англия омаданд ва роҳбари ҳамон ташкилот маро таъриф карданд. роҳбари он ташкилот маро ба як зани дигар хориҷӣ таъриф кард ва он зани хориҷӣ ба ман занг зад. гуфт, ки агар хоҳиш дорӣ, пагоҳ биё дар корхонаи мо. ман ба корхонаи он зан рафтам. он зан аз ман интервью гирифт, санҷид дониши маро ва гуфт, ки хуб, мо боз барои тарҷумонҳо камтар тренинг мегузаронем. агар розӣ бошӣ, амин моҳи март, апрел мешавад, ба фикрам ё апрел, май буд, ёдам нест, тренинг мешавад, ту биё ва мо туро ба кор мегирем. вақте ки ба тренинг рафтам, ба моҳи июнь тренинг тамом шуд. ҳамон вақте ки маро гуфта буданд, ки то моҳи июнь мо туро таъмин мекунем ташкилоти дигар. аз июнь бояд он тарафашро худат ёбӣ. моҳи июнь маро ба ин корхонаи нав ба кор гирифтанд ва ин ҳам роҳбараш ҳамон зани хориҷӣ, вай масеҳӣ буд. ним рӯз кор буд ва кори тарҷумонӣ буд ва инчунин маошаш ҳам хуб буд барои он замон. ва худованд ҳамин хел бузург, ки вақте ки мо метонем, ки ба каломи ӯ бисёртар худованд ба воситаи китоби муқаддаси худ ба мо гап мезанад, мо метонем, ки ба суханони вай 100% бовар кунем, таваккали мо пурра ба вай умед бандем ва донем, ки вай ҳеҷ вақт моро шарманда намекунад. вай бовафо аст. хеле ки чизе ки ба мо ваъда медиҳад иҷро мекунад. хуб, умедворам, ки ин нақли ман, ин мӯъҷизае, ки Исои Масеҳ дар зиндагии ман кард, бисёр одамонро баракат медиҳад. ва агар шумо баракат ёфта бошед, хоҳиш мекунам ба ин канали ман обуна шавед
ва ба қавли Руссо ҳамун маъқул шуданашро зер кунед, ки боз бисёр тоҷикони дигар ҳам ин видеоро дида барака ёбанд. Хуб, барои шумо рӯзи нағз.